дуруд дӯстони азиз, дуруд ба ҳамаи он нафароне ки бо канали мо ҳастанд ва моро тамошо мекунанд. дӯстони азиз, як нафар бону савол дод ки чӣ тавр силкаи инстаграмро дар ютуб гузорем. Хеле осон. Нигоҳ кунед, ман ҳозир ба инстаграми худам медароям. бо диққат бошед, ин инстаграми ман аст. ҳозир як дақиқа, ин инстаграми ман аст. мисол нигоҳ кунед, барои он ки шумо силкаи инстаграм номоед, ҳатман ягон видео ё ягон сурати гузоштаатонро аз инстаграматон ёбед. Масалан, ин дар инстаграм як навори ман аст. мисол ягон наворатон ё ки сурат ё ки чизи гузоштаатонро ёбед ва нигоҳ кунед. Ана инҷоро дидед? туғри ҳамун сурат ё ки видео ё ягон маводи гузоштаатон нигоҳ мекунед копировать силку. Дидед чӣ хеле осон. Акнун гашта меравем ба ютуб. нигоҳ кунед, ба каналамон дар ютуб. ҳозир ин канали ман дар ютуб мебошад. ҳозир ягон навора медароям. мисол ин навори ман аст дар ютуб. нигоҳ кунед чӣ тавр инстаграмро силкаашро гузоштан мумкин аст. ин навор аст. хоҳ дар баъди описания ва хоҳ дар комментария мо менависем ки саҳифаи ман дар инстаграм. нигоҳ кунед. саҳӣ. ҳозир месанҷем. саҳифаи ман дар инстаграм. ин хеле осонтар аст. нигоҳ кунед. вставитро зер кунед. акнун ин саҳифаи ман дар инстаграм аст. акнун нигоҳ кунед, боз гашта ба ҳамин меравем. яъне ягон нафар мехоҳад ки ба инстаграми шумо равад. ана инстаграм пайдо шуд. нигоҳ кунед. бемалол. ана дидед чӣ хеле осон. боз ягон савол бошад ба мо диҳед. худованд нигаҳбонатон.